дар ҳавзаи дарёи Сурхоб дар водии Рашт ҳамагӣ 534 пиряхи хурду калон мавҷуд аст, ки ҳамчун манбаи асосии ғизои дарё ба ҳисоб мераванд. аз ин ҳисоб тақрибан 100 пирях то 10 километр дарозӣ доранду ҳар кадоми он дар шароити хоси глиосологӣ ташаккул меёбанд. ҳамчунин беш аз 4 пирях то 20 километр дарозӣ дошта. дар ҳавзаи Муғоб, ки аз Ванҷиях ибтидо мегирад, пиряхи калонтарин Фортанбек 27 километр дарозӣ дорад. дар худи ҳавза бошад, олимон мавҷудияти беш аз 1000 дарёро таҳқиқ намуданд, ки аз ин пиряхҳо сарчашма мегиранд. реҷаи гидрологии дарёи Сурхоб ва шохобҳои он аз бисёр ҷиҳат ба ҷойгиршавии пиряхҳо ва динамикаи онҳо вобастагии ногусастанӣ дорад. барои он ки дарёи Сурхоб ва шохобҳои онро оқилонаю самаранок истифода барем, донистани раҳи фирнавӣ, андозаи пиряхҳо, ҷойгиршавии пиряхҳо вобаста аз баландӣ, тарзи ғизогирии онҳо, шаклҳои морфологии пиряхҳо ва динамикаи он басо зарур аст. дарёи Сурхоб ва Хингоб баъди якҷоя шудан номи бахшро мегирад, ки ҳисоб миёнаи солона 610 метри кубӣ дар як сония ва дар моҳи июл бошад ба 3120 метри кубӣ дар як сония мерасад. чаро якбора дар фасли тобистон сатҳи маҷрои дарёи Сурхоб баланд мешавад, ба ҳама маълум аст. бо таъсири ҳарорат дараҷаи гармӣ ба ҳолати обкунии кристалли ях оварда мерасонад, вале солҳои охир дар илм мафҳуми нав селҳои пиряхӣ ворид гардид, ки бо кӯлҳои пиряхӣ марбут аст. ҳамчунин 8 сол боз пиряхи ба номи Саид Насафид хуруҷ карда пеши оби Сурхобро мебандад ва боиси шусташавии роҳу кандашавии кӯлҳо мегардад. охирин маротиба дар санаи 14 июни соли 2025 яке аз забонаи он канда шуда ҳолати солҳои пешин боз такрор гардид. дар сан яке аз бинои Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон муҳаққиқон дар самти пиряхшиносӣ имрӯз сертакопу ба чашм мерасанд. тайёрӣ ба сафар дар ҳайати муҳаққиқони Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ва ҳамчунин аз сохторҳои гуногун, ки ба ҳавзаи дарёи Сурхоб махсусан ба кӯлҳои пиряхӣ, ки дар ҳудуди пиряхи Ванҷиях ҷойгир шуданд, ҳамин гуна сафари мо оғоз ёфтанд ва боз хеле бо эҳтиёт дронро ҳам мемонем, зеро ки наворҳое ки аз тариқи ин дастгоҳи наворгирӣ гирифта мешавад, баъдан албатта бо ҳам тамошо хоҳем кард. аҳвол бошад тайёриҳо идома дорад ва баъд аз 7 соат шояд 10 соат ба мавзее ки дар он ҷо лагер аст рафта мерасем. дар дилхоҳ тадқиқоти саҳроӣ омодагӣ қаблӣ хеле муҳим аст. ҳар як нафар дар ҳайати экспедитсия вазифаи худро бояд дар сатҳи баланд ба иҷро расонад. ҳоло ходими калони илмӣ Хисрав Кабутовро бештар фикри таҳияи модели математикии пирях андармон сохтааст, ки ба динамикаи ҳаракати пирях ва кӯлҳои пиряхиву дараҷаи эҳтимоли селҳои баъдӣ вобаста мебошад. дар ин кор ӯро 2 нафар мутахассис аз маркази пиряхшиносии агентии обу ҳавошиносӣ бояд кӯмак кунанд. омодагии ҳайат бори дигар санҷида мешавад. барои мо бошад як лаҳзаи мувофиқ аст. ҳайат ҷамъ шуда истодааст. албатта дар идома хоҳем дид ки муҳаққиқоне ки ба экспедитсияи мазкур сафар баргардидан ва чӣ гуна нақша аст, вале фақат алло фаҳмидан мехоҳем ки хасар чӣ гуна хоҳад буд. беҳтараш албатта роҳбари гурӯҳ дар ин бора ба мо иттилоъ медоданд. марҳамат. экспедитсияи комплексӣ барои омӯзиши пиряхи Саид Нафисӣ дар ҳавзаи дарёи Ваш бо мақсади арзёбии ташаккулёбии кӯлҳои пиряхӣ баргузор мегардад ва имрӯз бо иштироки намояндагони вазорату идораҳои марбута аз ҷониби Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон экспедитсияи мазкур ташкил карда шуд ва дар ҳоли ҳозир экспедитсия самти ҳаракат ба тарафи ноҳияи Лахш ва аз он ҷо бошад мо рӯзи дигар ҳаракат мекунем ба тарафи пирях. бинандагони гиромӣ, вақте ки дар бораи пирях мегӯем, хеле хуб дар хотир дорем пиряхест ки дар тӯли 10 сол хеле тезитун дар фасли тобистон ҳаракат мекунад, пеши роҳи дарёи Сурхобро мегирад. беҳтараш албатта дар ҷои воқеа боз суҳбатро идома хоҳем дод.
бо баракати сохтмони нергоҳи барқи обии роғун шурӯъ аз шаҳраки обигарм то қарибиҳои ҳудуди ноҳияи рашт роҳи басо обод бунёд карда шуд, ки 76 километр масофа дорад. қаблан роҳи мошингар дар соҳили чапи дарёи Вахш гузашта ба ҳар як мошину мусофир зимни гузаштан аз қитъаи 1 километрии Кабуджар хафу хатар таҳдид менамуд. тақрибан 15 сол пеш барои бехаф кардани ин қитъа дар масофаи 17 километр каме болотар роҳи муваққатӣ бунёд карда шуд, ки на чандон ба меъёр ҷавобгӯ буд. бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо василаи бунёди ин қитъаи то 100 километрӣ дар шоҳрҳои Душанбе, Нурободлахш то сарҳади Қирғизистон роҳ боз ҳам ҳамвортар ва барои боркашонӣ хеле мусоид гардид. роҳи нав дар мавзеи ҳамвору думанфароғ бо сифати баланди стандарти ҷаҳонӣ сохта шуда аз ду хати ҳаракат иборат мебошад. паҳнои стандартии он ба 12 то 15 метр ва канораҳои ду тараф ба 2.5 метр баробар мебошанд. қисмати роҳи мошингар бошад аз 7 то 10 метрро ташкил намуда дар маҷмӯъ роҳи автомобилгарди роғун обигарм Нуробод баъди тақрибан беш аз 80 соли мавҷудияти роҳи қаблӣ, ки ба талабот ҷавобгӯ набуд, бо ғамхориҳои беназири пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масири роғун Нуробод роҳи стандарти байналмилалӣ бо нақбу пулҳо дар муҳлати кӯтоҳтарин бунёд карда шуд. мушоҳидаи аввал дар ин роҳ сабзу хӯрам будани табиат дар ҳудуди ноҳияи Нуробод дар моҳи июл буд, ки имсол боридани борон назар ба меъёри ҳарсола камтар ба назар мерасид. мутахассисон сабабашро ба обанбори нерӯгоҳи бузурги роғун нисбат доданд, ки аллакай таъсири мусбии худро ба экосистемаи маҳал расонидааст. дарёи Сурхоб дар ҳудуди минтақаи Рашт воқеъ гашта аз байни ноҳияҳои маъмурии Лахш, Точкобод ва Рашт аз самти шимоли шарқ ба самту ҷанубу ғарб ҷорӣ мешавад. ин дарё ғизои асосии худро аз пиряхҳои қаторкӯҳҳои Рашт, ҷанубу шарқии ҳисору Зарафшон, ҷанубу ғарбии қаторкӯҳи Олой ва аз нишебиҳои шимоли қаторкӯҳи Пётр як мегирад. яке аз масъалаҳои мубрами замони ҳозира ҳолати номатлуби пиряхҳо дар кураи замин дар шароити гармшавии глобалии умумии сайёравӣ мебошад. муқаррар карда шудааст, ки ҳарорати ҳаво дар кураи замин дар асри 20 ба ҳисоби миёна тақрибан 0,6 дараҷа баланд шудааст. дар асри 21 бошад ин раванд суръати баландтар дорад. алҳоли ин вазъият ба пайдоиш, захирашавӣ ва таҳаввули пиряхҳо беасар намемонад, зеро ҳарорати миёнаи сайёра ба 14 дараҷа баробар аст. эҳтимоли то соли 2050 беш аз 15 ва аз он ҳам зиёд расиданаш дар шароити бесобиқаи тағйири иқлим аллакай дигар ҷои тахмину шубҳа надорад. тадбирҳои ҷаҳонӣ дар ин самт то ҳадди 1.5 дараҷа паст намудани ҳарорат ё дар ҳадди эътидол нигоҳ доштани ҳарорати имрӯза як ҳадафи аслии экологияи муосири ҷаҳонӣ мебошад. эълон шудани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бо ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон ва оғози даҳсолаи байналмилалии рушди криосфера, баргузории аввалин конферонси ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе бо ташаббусҳои беназири пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи асосии башар раҳоӣ аз хатарҳои иқлим нигаронида шудааст. вале шурӯъ аз доҳасолаи охири асри 20 ва шиддати обшавии аз меъёр зиёди пиряхҳо ва обхезии ҳодисаҳои табиӣ дар уқёнусу баҳрҳо ва ҳавзаи дарёҳо мафҳуми нав дар фанни иқлимшиносӣ селҳои пиряхӣ ба вуҷуд омад. марказҳои илмӣ сабаби асосии обшавии кристалли яхро ба тағйири иқлим ва баланд шудани ҳарорат аз ҳисоби партови газҳои гулхонаӣ нисбат медиҳанд. аслан ба андешаи олимон сабаби тағйиробии иқлим аз 4 омил вобаста аст. зиёд шудани газҳои гулхонаӣ дар атмосфера, дуюм албедо, яъне қобилияти никоси нури гармӣ аз замини сайёра, сеюм бошад, тағйиробии радиатсияи офтоб ва чорум аэрозолу чангу ғуборҳое, ки дар атмосфера мавҷуд ҳастанд. дар натиҷа ноаён бошад ҳам ҳолати фавқулода вайрон шудани мубодилаи моддаҳо дар фазои атмосферӣ гашта, ҳатто дар ҳарорати миёнаи Антарктида, Арктика, ки ба 30-40 дараҷа хунукӣ баробар бошад, ҳам қобилияти хеле сахти пиряхҳо об мешаванд. азбаски атмосфера системаи динамикӣ асту ҳамеша бо обу ҳаво дар ҳаракат аст
бо сурати шамол ин чангу ғуборҳо ба ҳамаи минтақаҳои ҷаҳон ҳаракат мекунанд. Гарчанде Тоҷикистон дар партови газҳои гулхонаӣ дар ҷойи 135 дар ҷаҳон қарор дошта бошад ҳам ва ҳам иқлими пиряхҳои мо он қадар гарм нест, вале тибқи ташхиси Институти физика ва техникаи ба номи Султон Умаров миқдори консентратсияи фазои атмосферии Тоҷикистон ба дигар кишварҳо баробар аст. зеро чангу ғубор газҳои гулхонаӣ тариқи фазои атмосферии доим ҳаракаткунанда ба фазои мо ворид мешаванд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад маъмулан дар ҳавзаи пиряхҳо дар он ҷое ки қаблан барф меборид, ҳоло боридани борон махсусан дар фасли тирамоҳу баҳор ва ҳатто зимистон мушоҳида мегардад. сатҳи бориши борон то рафт баландиҳои ҳатто аз 3000 метр аз сатҳи баҳрро фаро гирифтааст. айразолу ҳамин чангу ғуборҳо боиси халалдор гардидани мувозинати табиӣ дар фазои атмосфера нисбат ба боришот мегардад. ҳайати экспедисия бо баррасии мавзӯи мазкур чӣ тавр дар давоми рӯз ба ноҳияи Лахш расиданро нафаҳмида монданд. субҳи рӯзи дигар аз ҷобаҷогузории асбобу анҷом ба мошинҳои дигар сурат гирифт. хайрат роҳбади ҳодисаи табиӣ 14 июни соли ҷорӣ дар натиҷаи сели пиряхӣ ба амал омада кушода шудааст. гулҳои баҳорӣ дар айёми шукуфоиянд. маълум ки мо дар баландии беш аз 3000 метр аз сатҳи баҳр ҳаракат дорем. дар идома роҳ шафати ҳавзаи Муғоб рӯ ба боло буд ки 21 километр масофа дорад. то рафт рӯ ба боло табиат сабз мегардид ва таби кас кушода мешавад. дар баландии 2700 метр аз сатҳи баҳр ҳаракати нақлиёт вобаста ба баландии сатҳ халалдор гардид ва ин фурсат барои тамошои табиат барои амон хеле мусоид буд. табиати зебо дар моҳи июл дар ҳукми фасли баҳор аст. инро дар тӯли қариб 3 соат тай карда шуд. табиати зебои ҳудуди саритал дорои кӯлҳои хурду калони зиёд мебошад. пас аз нисфи рӯз ба наздикиҳои пиряхҳо расидем. аҷаб манзарае. вақте кас ки дар ин табиати зебо дар ҳавзаи дарёи Сурхоб дар баландиҳо қариб то 4000 метр ҳаракат мекунад, худ ба худ таби кас кушода мешавад, зеро ки дар тамузи фасли тобистон ки дар аксари мавзеъҳо аллакай фасли тобистон фаро расидааст ва растаниҳо ҳам хушк мешаванд, вале дар ин ҷо акнун даҳон номгӯи растанӣ акнун дар ҳукми гулкунӣ аст ва чхеле ки мебинем тугмагул ва чандин ҳатто даҳон номгӯи гулҳо акнун дар моҳи июл ба шукуфоӣ оғоз карданд ва ин маънои онро дорад ки воқеан вобаста ба сатҳ дар ин ҷо салқин аст ва он гулҳое ки дар моҳи март дар аксар ҷо мешукуфанд дар моҳи июл ва дар моҳи июн дар охири моҳ мешукуфанд ва ҳамин гуна назаррабоӣ дорад ва табиат ҳамин гуна хеле сабз аст ва будани пиряхҳо дар ин ҳавза ва кӯлҳои хеле зиёд ва ҳамин гуна зуд рух додани боришот
чунин экосистемаро ба бор овардааст ва албатта будани чунин экосистема то андозае барои ташаккули ёфтани дарёҳо ҳамчун манбаи ғизо хеле муҳим аст. мо фурсатро ғанимат шумурда ба тамошои табиат баромадем. дар баландии 3500 метр аз сатҳи бар дар ҳавзаи пиряхҳои дарёи Сурхоб ҳамин гуна манзараҳои хеле зебо зиёданд. дар ҳамин ҳудуд на кам аз 4 то ҳамин гуна кӯл истодааст ки калонтарини он қариб 100 гектарро ташкил мекунад ва боз кӯле ки дар ин ҷо истодааст тақрибан то 15 гектарро дар бар мегирад ва чӣ тавре мебинем дар болои кӯл бошад пиряхи Сурхоб истодааст ки то 2 километр дарозӣ дошта то 1 километри мураббаъ масоҳа дорад ва табиат дар ин ҷо хеле зебо аст ва сарфи назар аз он ки тағйири иқлим ва ҳарорати ҳаво дар ин ҷо ҳам мушоҳида шавад, вале дар баландии 3500 метр аз сатҳи бар дар моҳи июл ҳаво хеле салқин аст ва дар ҳудуди мазкур бошад 3 пирях истодааст. пиряхи рақами 503, 507 ва пиряхи ба номи насафӣ ки дар шафати якдигар ҷойгир шуданд ва дар идома албатта хоҳем дид ки пиряхи Сурхоб чӣ гуна сатҳ дорад ва чӣ гуна дар табиат назаррабоии худро идома медиҳад. дар ҳарорати сифр ях пайдо мешавад ва дар 1 дараҷа гармӣ об мешавад, вале дар баландиҳои 3400 метр ҳарорати ҳаво аз 25 дараҷа боло намеравад. дар Антарктида бошад ҳисоби миёнаи ҳаво 55 дараҷа хунук аст, вале пиряхҳо об мешаванд. пиряхшиносии илми муосир аст ва бисёр паҳлӯҳои норӯшан дорад ки муҳаққиқонро барои омӯзиши бештар ҳавасманд месозад. илми криосфера илми фарох аст, якчанд самтҳоро дар бар мегирад, аз ҷумла омӯзиши қабатҳои яхбандии абадӣ. ҳамин вайрам омӯхтан лозим мешавад. ба ғайр аз он ки мо пиряхро меомӯзем, боз дар зери пирях қабатҳои ҷинсҳои кӯҳие ки дар онҷа ташкил шудаанд, ҳамин чизоро ҳам омӯхтан лозим мешавад. ба ҳамин хотир мешавад ки бозам дар маҷмӯъ корҳоро ба роҳ монда ҳам пирях омӯхта шавад, ҳам гирду атрофи пирях қабатҳои ҷинсҳои кӯҳие ки дар гирду атрофи пиряхҳо ҷойгир ҳастанд таҳти омӯзиш фаро гирифта шаванд. қароргоҳи экспедисия дар лаби силсилакӯлҳо интихоб шудаву чаҳор тараф сабзазор аст. тамошо аз болотар бошад, боз ҳам шавқангез бошад, гулҳо бошанд басотару тозаанд. агар кас ба табиат барояд, аз чанд лиҳоз ӯро андеша фаро мегирад. аввал гуногунии биологӣ, дуввум сохтори табиӣ ва боз геологӣ. сохти муҳандисии геологии ҳамин минтақа мураккаби миёна мебошад, чунки худаш ин кӯҳистон аст. мо дар баландии 3500 ҳастем. пирахҳои воҳиди гӯям ино воҳиди хурд ҳастанд, чунки масоҳаташон кам аст, хурд аст, ҳаҷмашон хурд аст ва ҳозир инҳо дар стадияи деградатсия мебошанд. маънии деградатсия вайроншавӣ, таназзул. чунки ҳамин экспозитсия ҳамин бештар тарафи офтоб аст. экспозитсияш ҳамон нигоҳаш вақте ки нигоҳаш тарафи офтоб шуд, дар таъсири радиатсияи офтоб ва ҳарорат баланд шудани ҳарорат обшавии ҳамин пиряхҳо сар мешавад. сохти пиряхҳо мураккаб аст, чунки
ҳар хел ҳамин формашон ҳамун даруни пирях ба ҳар хел аст. як хел ҷода мисол гирем бисёр таркишҳои яхӣ аст, бисёр структураҳои мураккаб доранд ки дар даруни воё об ҳаст. дар даруни воё об аст. Ин як ҳолати хуб нест барои пирях, чунки вақте ки об дар дарунаш бошад ҳатман он ҷо ягон воқеа ба вуҷуд меояд, ба монанди сел, партиши оба ки мепартовад, сел меравад. мумкин ҳамун забони пирях шикаста шавад. вақте ки забони пирях шикаст, вай ҳатман об мешавад. ана минтақае ки мо бинем рӯи морфологӣ минтақаи пиряхӣ аст, чунки формаи ҳамин релеф ҳамаш ҳамин формара ҳамин пирях сохтааст, пиряхҳои қадима. дар натиҷа ҳамин пиряхҳои қадима гузаштан, об шудан рафтан, инҷо зиёда 8 кӯл ба вуҷуд омадагӯянд. кӯлҳо хатарнок нестанд, лекин табиат аст. дар ҳозир ин кӯл ҳамин рӯи чиш ино хатар нестанд, лекин инҷо табиат аст. алол бо тавсияи илмии криосфера дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озмоишгоҳ ва самтҳои нави илмӣ кушода шуда муҳаққиқони ҷавонро дар бахшҳои гуногуни илмӣ омода месозанд. яке аз самти омӯзиш таърихи яхбандиҳо мебошад, ки дар Тоҷикистон акнун ба таҳқиқ фаро гирифта мешавад. дар ин маврид яхбандии лахш ки 100 000 сол пеш табиати он ҷойро фаро гирифтааст, акнун омӯхта мешавад. агар ба таърихи омӯзиши пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мо назар кунем, албатта қариб 200 000 сол пеш давраи якуми яхбандӣ дар ҳудуди кишвари мо ба вуқӯъ омада буд, ки давраи яхбандии Тӯбчак номида мешуд ва асосан майдони яхбандиҳо дар он давра ҳудуди Помири Ғарбиро дар бар мегирифт ва майдони яхбандӣ қариб зиёда аз 29 000 километри мураббаъ буд. баъд аз 100 000 сол навбати дуюми яхбандӣ ё ки давраи яхбандии лахш ба вуҷуд омад, ки дар ин давра коҳишёбии майдони пиряхҳо дар Помири Ғарбӣ ба назар расид ва ба вуҷуд омадани майдонҳои яхбандӣ дар қисмати Помири Шарқӣ ва дар кӯҳистони Ҳисору Зарафшон ба назар расид. ва дар ин давра аллакай қариб дар давоми 100 000 соли байни яхбандии якум ва яхбандии дуюм зиёда аз 5 000 километри мураббаъ майдони яхбандиҳо коҳиш ёфта буд. имрӯз даврони муосири яхбандӣ албатта идома дорад ва майдони умумии яхбандӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда 7800 километри мураббаъро ташкил медиҳад ва агар ба омори 100 000 сол пеш нигарем, қариб 3 маротиба зиёдтар коҳишёбии майдони яхбандӣ ба назар мерасад. алҳол илми пиряхшиносӣ ба гидрологияи изотопӣ рӯй овардааст, ки барои соҳа бисёр ҳам муҳим мебошад, ки сохтори пиряхҳоро аз рӯи зара молекулаҳо ташхис менамоянд. вале аз ҳама муҳим аз натиҷаи бо ҳамоҳангии молекулаҳо чун пирях ба бисёр саволҳо ҷавоб ҷустан мумкин аст ва олимони тоҷик дар ин масъала ба пешравиҳо ноил шуданд. сохтори пиряхҳо дар давоми 400 000 сол пурра барқарор ва таҷдид мегардад. дар ин сурат таназзулу давраи боз ташаккул ёфтани он вобаста давраҳои гуногун аз ҷониби олимон мавриди таҳқиқ қарор гирифтааст. албатта аз як ҷиҳат агар таъсири антропогенӣ ё ки таъсири инсоният бошад, аз ҷиҳати дигар ин беэътиноӣ нисбат ба табиат мебошад, ки мо натавонистем суботи экологиро таъмин намоем ва маҳз ҳамин мушкилотҳо ҳамаи моро водор мекунад, ки ҷиҳати чорандешӣ баҳри пешгирии ҳифзи пиряхҳо ва дар ин замина
албатта фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати истифодаи самараноки захираҳои обе ки барои минтақа кишвари мо ҳамчун манбаи асосии таъмини об ба ҳисоб меравад, зарурият пайдо мекунад ва боварӣ дорем ки ҳам дар сатҳи миллӣ, ҳам минтақавӣ ва дар сатҳи сайёра пешниҳодҳои марбут ба обу иқлим ки аз ҷониби роҳбарияти мо дар чанд даҳсолаи охир пешниҳод гардиданд ва таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба онҳо зиёдтар гардид, ҷиҳати ҳалли ин мушкилотҳо саҳми худро хоҳанд расонд. дар рӯбарӯи қароргоҳи экспедитсия пиряхи сурхоб ҷойгир асту оби ҷигарияш ба дарёи сурхоб мерезад. хеле хуб аст ки дар ҳамин табиати зебо 4 маҷрои дарёҳои хурду калон ба дарёи сурхоб рафта мерезад. каме дуртар селдара шурӯъ мешавад ки аз пиряхи хеле бузургу муҳташами ҷаҳон пиряхи фетченко ванҷиақ шурӯъ мешавад ва аз тариқи селдара то дарёи сурхоб омада мерезад ва боз як дарёи дигар аст ки аз дарёи шӯраки шарқӣ ном дорад ва дарёи сурхоб ки аз пиряхи сурхоб ба дарёи сурхоб мерезад ва ҳамчунин аз пиряхи сайдои насафӣ ки каме дуртар аз тарафи чапи ман ҷойгир шудааст. воқеан ҳам мавҷудияти беш аз 6 пиряхи калон ки аҳамияти гидрологӣ дорад ва дар ҳудуди маҳдуд ки барои ташаккули дарёи сурхоб аҳамияти худро дорад, албатта хеле хуб аст ва чхеле ки мебинем дар табиати зебо вақте ки боришҳо дар фасли зимистон мӯътадил мебошад ва ба меъёр наздик мебошад, ҳамин гуна дар моҳи июл табиатро эҳсос мекунем. баҳоргуна гулҳо мешукуфад ва садои шубоси дарёҳое ки аз пирях ташаккул ёфтанд хеле муҳташам ба назар мерасад. пиряхи мазкур яке аз пиряхи назоратӣ буда дар шафати пиряхи ҳаракаткунандаи ба номи Саид Насафӣ ҷойгир аст. ҳамин гуна беш аз 7 истгоҳҳои мушоҳидавии фосилавии маркази омӯзиши пиряхҳо дар ҳавзаи пиряхҳои мамлакат ба тариқи шаборӯзӣ фаъолият доранд ва ин истгоҳҳоро албатта гуфтам ки истгоҳи обу ҳавошиносӣ аст кам аст, зеро дар ин ҷо параметрҳои гуногун гузошта шудааст. ҳам сурати шамол ҳисоб карда мешавад, ҳарорат ва ҳамчунин муҳит ҳам аксбардорӣ ва наворгирӣ карда мешавад. агар дар он ҷо ҳолати метеорологӣ гидрологӣ ба назар гирифта шавад, дар ин ҷо бошад нуқтаи мушоҳидаи фосилавии аксгирӣ ва наворбардорӣ мебошад. албатта ин барои муҳаққиқон имконият медиҳад ки то андозае барои бозомӯзӣ сурати корро ҷонок намоянд ва албатта дар шароити тағйири глобалии иқлим чунин истгоҳҳо аҳамияти хеле муҳим доранд. ҳудуди парки миллии тоҷикистон дар ноҳияи лахш воқеан ҳам ҳамин гуна зебо аст, назаррабо мебошад ва дар ҳудуди руди шӯраки шарқӣ бошад қариб то 6 пиряхи хурду калон ҷойгир шуданд ва мутаносибан масоҳати онҳо беш аз 1 километри мураббаъро ташкил дода то 3 километр дарозӣ доранд ва ҳамин гуна дар ин ҷо дар моҳи июл ҳам ҳар ҷо мебинем ки барфҳое ки дар фасли зимистон ҳамчун барфи мавсимӣ дар табиат боридааст, истодааст ва ҳамин гуна бо маҷрои хоси худ ки равон мешаванд
кӯлҳои хеле зебову гуногунро дар ин ҷо ба вуҷуд овардааст ва дар пиряхҳо бошад дар баробари он ки дар танаи асосии пирях чун масалан сурхоб ки кристалли ях хеле бармало ба назар мерасад, ҳамчунин дар теғаи кӯҳҳо бошад то 30-40 метр як ҳамчун кристалл не, балки барфҳо хеле сахт шуданд ва гоҳ-гоҳ албатта онҳо боз канда мешаванд ва болои пирях сарозер мегарданд ва хеле ки мебинем дар баландии 3800 то 4200 метр бошад. ҳаво дар фасли тобистон ҳам ҳамин гуна абролуд аст ва тақрибан ҳар рӯз дар ин ҷо боришот мешавад ва гуфтан мумкин аст ки ин боришот чӣ бошад, борон ё барф. албатта хеле хуб мебуд ки ин боришот барф бошад, зеро ки барои ғизогирии пирях ин хеле муҳим мебошад ва донистани он ки дар он баландии 4200 метр аз сатҳи баҳр дар ин ҷо боришоти барф рух медиҳад ё борон дар фасли тобистон. Маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон дар ин ҷо истгоҳи моҳворавии худидорашавандаро гузоштааст ки дар ин ҷо маълумотҳо дар тӯли 24 соат дар як шабонарӯз қайд мегарданд ва барои коркард мавриди истифода қарор мегиранд. ғуруби рӯз дар олами кӯлҳо атрофро мунаввар месозад ва тибқи сайрхат аз пагоҳ муҳаққиқон ба кори асосии худ бояд шурӯъ кунанд ва амалҳои омӯзишӣ дар пиряхи Саид Насафӣ оғоз мешавад. Мегӯянд ки маҳз аз ҳисоби кӯлҳои зери пиряхӣ ҳаракати пирях 14 июни соли ҷорӣ рӯй додаву алҳол бошад боз 6 пиряхи хурду калон дар сатҳаш то рафт масоҳати худро васеъ месозанд. албатта дидани пиряхе ки ҳамасола бо ҳаракати худ пеши дарёро мебандаду олимон зимни омӯзиши баъдии хулосаҳои худро ки бо иштироки мақомоти марбута аст натиҷагирӣ менамоянд, дар давоми барномаи баъдӣ якҷоя пайгирӣ менамоем. алҳол бошад хеле фурсати муносиб аст ки мушоҳида намоем ки дар моҳи июл табиат чӣ гуна чун моҳи апрелу май аст.